ассалому алейкум, дӯстони азиз, бо шумо ҳастам Хотия Шаронский, мастер ширкати атомӣ. Дӯстони азиз, шумо медонед ки бисёриҳо мегӯянд ки глобалиҳо пул намегиранд, дар ширкати атомии тоҷикистониҳо намегиранд, оли кор намекунанд, бефоидаи кори ино дар Тоҷикистон кушода намешавад. Чӣ хеле ки медонед, ин ҳами Тоҷикистонда февралда датаи кушодашавиш маълум мешавад. Ира ҳама хуб медонанд. Таварообороти тоҷикҳо беҳад баланд аст. Дар командаи ман 49 000 одам кор мекунанд ва танҳо 29 000 тоҷикоянд ки пайваста харид мекунанд. Ай ҳама группаи фаъоли ман, группаи апаи нори нисоае. Беҳтарин зане ки дар ҳамин ширкат кор кардааст, глобалӣ регистратсия шудагем. Бале барои чӣ шумо меган ман ош наметиҳад не ки қати мо ҳамкорӣ мекунем. Ба чӣ хотир? Маҳсулоти ба сифат дорад. Ки маҳсулотош ба сифата маро афтода намешам. Балон намешам. Чунки медонед ки дар инҷа пешравӣ ҳаст, муваффақият. 20 рӯзда ман харид намекунам, хариди беҳуда намекунам.